салом алейкум дӯстони азиз. Имрӯз мехоҳам боз як канали кулинарияро барои шумо шинос кунам. Ин як духтари пурҳунари тоҷики 17-сола мебошад, ки дар шаҳри Новокузнецк бо аҳлу оилаашон зиндагонӣ мекунанд. Баҳри шумо беҳтарин тортҳо, пухту пазҳоро пешниҳод менамояд. Ин духтар хондагӣ аст дар пекарни. Кадоме ки дар ҳамон шаҳри Новокузнецканд метавонанд ба анами канал муроҷиат кунанд. Дар бораи тамоми чорабиниҳо, тӯй, ид, мақсад тортҳои анами хел фасонро дастрас менамояд. Дӯстони азиз, аз ҳамаи шумо эҳтиромона хоҳиш мекунам, ки даромада дар анамин канали духтараки ҷавони пурҳунар подписатсия кунен. Чӣ саволҳое ки дар бораи ана ҳамин тортҳои зебо дорен, мақсад бинависен, ҳатман ба шумо ҷавоб метиҳад. Дӯстони азиз, раҳмат пешакӣ ба ҳамаи шумо. Дӯстони азиз, силкаи канал дар якум комментария закрепино мешавад. Дроен ай анамуҷа духтараки тоҷики худамонро дастгирӣ кунед. салом алейкум дӯстони азиз, рӯзи ҳамаатон ба хайру шодӣ бошад. хуш омаден ҳама каса ба канали мо. ҳазор раҳмати калом ба ҳар яки шумо барои дастгиритон. Дӯстони азиз, хеле миннатдории хидмат ба ҳар яки шумо баён мекунам. касоне ки дар канали ман обуна нестанд, эҳтиромона хоҳиш мекунам обуна шавен. ман медонам бисёриҳо тамошо мекунанд, лекин обуна нестанд. дӯстони азиз, субҳи имрӯзаро аз ана ҳамин назди хонаам сар мекунам. леса иҷа хонаи мо инами дар пеши лес. хулоса ҳозир ман иҷа бизичӯҳома овардам, аллакай ҳама шашкамошона сер кардам. меравем тарафҳои оғул. дӯстони азиз, ман иёра шикамошона сер кардам. имрӯз дамо минуси 12 градус буфтестай погода. анаи куяк шумо баҳотиен тамошобино ки ҳамиё ҳичи калон шидиян. ҳам ай ҳами аввал ҳамаша ман ба шумо нишон дода будам, кай таваллуд шидан, чӣ хел шидан. хулоса анамия кати ҳами хутон сравнит кунен. анами навтаваллуд шидагиай, анамиё ҳамаш ҳамқай будан. хулоса ҳозир и сегони ка ман оварда да очашон макондум, гирифта обратно хона мебарам, а иёра намебарам, барое ки оғул гармай. да и раҳ бурда оварданам осон нест. баъд чем ай хона иҷада иёда садбор хубай пеши вай модарои худшонда. хулоса иё шкамакошон сер дамак да иҷа инами хали сар ҷамак иқаш да усы яташ да уҷа ҳозир вай мекунам. анаи ду майдаака бинен уже хелиш маълумае ки ё майдаакан. иду майдаак ана ура мегирам. бахшиш барои суфам. ана ура кати анаи ду майдаак мегирам, хона мебарам, барои ки ёда намешава оли ё майдаан. чӣ хеле ки дида буден, як ҳафта ҳамиёра ма дар хонаам бурдум овардам. як ҳафта зиёд бурдум овардам. ана ки бо қати иёш қати исета сар мекунем. иё даст сари мара меброян ҳамиҷа шишта якто вақти макондан. агар на сармон на кифтомон да ҳамаи гуфти гапо тори сар ман буромадану бозӣ кардан. и гандагӣ шаби ки ай ҳами баландӣ паридаву буромаданияй. иҷа ҳар хела свето ҳаст, разноцветни бузичаҳако. ки майдаако ма мегирим мебарам. уже бинен ида намешада, ина хину хурдагия хча вай кадагия да ҷамъ кадагия. ана ёра бинен ё парво надоранд,
ё калон шудаган. Ана и хто нам сравнит кунем ку як бинависен ку як маладесм биген ку ё калон шудан, як камтарак дилам гарм мешавад. дӯстони азиз, то охири навор бо мо бимонед. дӯстони азиз, дар иҷа саҳар қати бачаи ман шакаров гуфтам дар миҷози фатири қатқат кунам, вай кунам як қуртов кунам шона. бисёр бачам хоҳиш кард, барои Фотимаро мо вай андохтем, хомшурбо андохтем. ҳозир барои хмона иҷа фатир мекунам. зеленома бинед чӣ хешидиян. вашта пиёзора ки мечинам мехӯрам, як халашни халишидиян. ба фикр мечкам надура и. да иҷа гаштничо, ина дӯстони азиз гаштничо укроп бромадестан. рӯшанӣ дар рӯшанӣ задестай, хушрӯ накадестай, нишона додестай. анаи гаштничо ана, анаи укробо шидестиян. иншоаллоҳ мешаванд, имрӯз пагаҳ мешаванд ба хӯрдана. ҳавои абр камкам вай бурдестай, барф бурдестаю, лекин ваяй шамол барф ки бора ҳаво гарм мешава ко. хулоса ма ба ами ометимшон лекакати чтобы вай нашава яки бора оварда ҳамаи ҷӯш нарези. ба ами орде ки шавҳарам овардаги буд, вай бисёриё наистан ки кани ами орд ягом чӣ куне, кани чӣ хеле мебиёя. мақсад ӯ ордом тамом шид. ака ҳози ай ҳами фатир кардам, зувола гирифтам, зуволам дам гирифт. ҳози вай мекунам, рост мекунам, тинак мекунам шона. иншоаллоҳ бо мебинем результатша. شيئا قل يا ربي يا مغني ينسيك لا تتذكر سلاما على من يشكر. لما تذل نفسك قل يا ربي يا معز فإذا بك تنهي وتأمر كريما لما يغفر. لما يكسر قلبك قل يا ربي يا جبار فإذا بالكسر يجبر قادر على ما لا يقدر. لما تصير مرا قل يا ربي يا الله يمتلئ قلبك سكر وخاب لما تصبر. ما كان البلاء إلا امتحان لصبر عواقب جشع العالم. ظاهرة تؤلم وعسى أن تكره الخير دون أن تدرك الأسى فاني لروح طاهرة تؤمن تفرج على شيئا قل يا ربي يا مغني ينسيك لا تتذكر سلاما على من يشكر. لما تذل نفسك قل يا ربي يا معز فإذا بك تنهي وتأمر كريما لما يغفر. لما يكسر قلبك قل يا ربي يا جبار فإذا بالكسر يجبر قادر على ما لا يقدر. لما تصير مرا قل يا ربي يا الله يمتلئ قلبك سكر وخاب لما تصبر. ما كان البلاء إلا امتحان لصبر عواقب جشع العالم. ظاهرة تؤلم وعسى أن تكره الخير دون أن تدرك الأسى فاني لروح طاهرة تؤمن تفرج على امرئ من حيث لا يحتسب. فإن كان لليأس مدرسة فلا تنتسب. الشر كالرزق الحرام لا يكتسب. للحالي مع طقوس الزمن لكن لا تنكسب.
حزينا قل يا ربي يا سميع تكبر وحزنك يصغر يغير لا يتغير لما تجف روحك قل يا ربي يا رحمن سترى السماء تمطر رزاقا لا يتأخر لما يكسر قلبك قل يا ربي يا جبار فإذا дӯстони азиз, бигем ки анами як қуртовчаи майдача мо чени аҳлу оилаи худмон кардем. Ака катибачаи калонӣ мехӯрем, барои Мустафора шакарови овакӣ кадем, ӯ кефир намехӯра. Да иҷа Фотимача омадай анамихе аяк лави фатир канда канда хурда рафтестай, и беҳад нағз мебина анам хали фатире. Кадоми хурдеста боша иштиёи таом, дӯстони азиз, ба мо низ иштиёи таом. То охири навор бо мо бимонед. Да иҷа анами тӯҳфаи деринтизори ма ба хонаи мо расид. Ҳамихе мехостум ай мачити ҳами Новосибирск ягом ҳамихе куртуҳои зебо гирам. Бисёр хоҳиш доштум шавҳарам овардан анами куртаи ай мақсад дарозай да замин мешака. Нархаш 2500 бепоча. Ай размери куртуҳом 2 размер калон. Азбаски бамбук буд, бамбук да тана мечаспа. Нагардондум, гуфтум ҳамихе кушода ки хушрӯ беста. Шавҳарам светча интихоб карда, свети савз, свети дӯстдоштаи пайғамбармон Муҳаммад саллаллоҳу алайҳи васалам. Амихе ай боло то поёна қатор вай дура. Нигино кати оро додагиай. Хулоса ҳар хела ваё светош буд, ҳамиша худшон интихоб кардиян, бисёр писанд омад. Баъд якта ҳами хели қуръони калон овардан. Қуръони худам майдаҳак буд, ҳози нишон медиҳам. Қуръони ма анами қуръон буд. И қуръона шавҳарам ай ҳаҷ овардагӣ будан чанд сол пеш. Ма ҳами қуръона мехондум. 3 бор шид хатм мекунамаш вало ғалам да ҳами Россия. Хулоса ҳами як ҳафта пеш ма ҳами қуръона хатм кардам. Як моҳ пеш ҳами як хола дорум, очаҷонам якта апаҷон доштан. Холам ай дунё гузашта буд. Ба нияти холаҷонам сар кардам, қуръона хатм кардам ба авроҳу рӯҳуш. Худованд холаҷонма раҳмат куна, шоистаи ҷаннат куна, ҳамеша гӯша пурнуру пурӯшан бигардона. ҳамаи мурдагона худованд раҳмату шоистаи ҷаннат бигардонад. Ба номи холаҷонам бахшидам. Баъд шавҳарам анаи қуръона овардиян. ҳози ҳуиш кадагӣ нестим. ҳози ҳуиш кадагӣ нестим. ҳози якҷоя ҳуй карда мебинем ки варақҳои дарунаш чӣ халай. варақҳои и ҳамихела сафедан, мақсад сафед хубае ки чашма намебара. хулоса ия тамом кадагим. ҳози ака иншоаллоҳ ай хондана сар мекунем. дӯстони азиз, салафанаки болоша кандам. бисмиллаҳи роҳмани роҳим. қуръон ба тамоми санъатш зебо. ина дӯстони азиз, варақошку ҳар хела цвета ва ҷои навистагиш рӯшани намоёни хушрӯ. ма телефонма пеши бад мебарам. камтар хира нишон метия. аҷ ҷои бо тозаи хушрӯ навистагӣ. мада аҷ беҳад маҳқул шуд қуръон да гап надорам. тӯҳфаи арзанда, тӯҳфае ки мақсад деринтизор.
در اینجا بگه در شوربا کردم. امخی استا جوشیده است. گوشتاش تیار شده. سبزی کارتوشکا و پیاز هوزی انداختم. همخی استا که جوشیده است. میده کده برای بگه، برای که ما وقت ندارم هوزی وای کدن در کار. لباسای پوشیده رفته ای پسی بزو گوسپندو شدن در کار. مقصد اوجه 2 ساعتی من میروم. من میبینم که اوجه نمازی شام شدگی برای همیقه ما اوقاتی عبیتا که کردم تیز رازه برای بگه هم یکم چه برای کودکو تیار کردم میمونم. وقتی که ای بیرون میبیام راستی گپ دیگه نه اوقات که نمیفوره نه یکم کاری دیگه به حد مانده میشن. انا میخواد دوستانی عزیز در اینجا دوستانی عزیز یک چند سوال ها شد. گپ هاشون که بسیار بود من ننویستم، گفتم در ویدیوهای آیندم نصیب کرده باشد انشاءالله جواب میتیم. بسیاری آدما نویستن. подписчикои наве ки мақсад видеои пешинаи мара дидагӣ нестанд, нав обуна шудагиянд. ҳома паспорт ма ба сатр гирифтам. наистагиянд бо сатр гирифтен. бале дӯстони азиз, паспорт ма ба сатр гирифтам. бисёриҳо дар бораи худам камтар маълумот пурсиданд. ман зани 28 сола, соҳиби 2 писару 1 духтар, 9 сол мешавад ки дар шаҳри Новосибирск зиндагӣ мекунам. 5 сол дар Новосибирск зиндагӣ кардам, 4 сол шид дар анами деревни зиндагӣ дорам. бо чӣ саволҳое бошад марҳамат ҷавоб медиҳем дӯстони азиз. бо савол шид ки мо дар деревни зиндагӣ мекунему, дар дигар шаҳрем модамгоҳ метиҳанд. ҳама ҷо қонун як хел бошад? бале, ҳама ҷо қонун як хелай. мақсад яхело наистанд барои чӣ мода надоданд? барое ки шумо муроҷиат накардед дӯстони азиз. рафта дар сод зашит ҳамҷое ки пособия тоғри мекунед ҳамунҷо рафта муроҷиат мекунед. мақсад мо кӯдаки то 3 сола дорем, мо дар деревни зиндагӣ мекунем, шир кӯдак дар намераса. мақсад ба мора гов битиен метиҳанд. ҳами ҳамсоёи ма чандташ ҳами тобистон гирифта буд. қонун қоидааш ихелае ки вақте ки шумо заявка падават мекунен, мебиёянд аввал хонатона оғултона мебинанд ку шароитҳои оғули шумо барои гов чӣ хелай. оғулҳоро проверка карда баъд ба шуморо мақсад ҳо ё не шавад мегӯянд. баъд дар инҷа навистанд ки материнский капитал да чӣ дар корай, чӣ хел документ дар корай ки ман ҳам мақсад супориданиам. дар чандум кӯдак туғрӣ карда мешавад. ба фаҳмиши худам ба опити худам дӯстони азиз, дар дуюм кӯдак материнский капитал метиҳанд. ҳамин 2 рӯз пеш мо падават кардем. як каси дига наистае ки якум дар метиҳанд, дуюм дар метиҳанд, сеюм дар метиҳанд. рости гап мо да ихелӣ гап нагуфтанд. вақте ки мо рафтем ҳамин ҷои материнский капитала туғрӣ карданд. гуфтанд материнский капитал фақат дар дуюм кӯдак дода мешавад. документ барои материнский капитал чӣ дар корай? ҳамаи свидетельствои рожденияи кӯдак ҳамаш, баъд снилсайку сабзакайку снилс, баъд паспорти модар кати снилсаш тамом. анами қачи дар корай дар материнский капитал. баъд кӯдакое ки дар мақсад кадоме ки дуюм кӯдакаш дар соли 2020 ё 2021 таваллуд шудагияй 618 000 ҳамиқа гуфтанд. кадоме ки мақсад дуюм кӯдакаш дар 2021 таваллуд шудагӣ нест 418 000 гуфтанд модар. кадоме ки кӯдакаш 2018 сол дуюмаш таваллуд шудагияй метавонад ки материнский капитала ежемесячна мақсад 35 000 40 000 дар карташ бо розигии худаш бигзаронанд. бо чӣ саволҳое бошад дӯстони азиз бинависед дар комментария. мо дар хизмати шумо тайёр. ба ҳамаи шумо раҳмати аллоҳ ки моро дастгирӣ мекунед. дӯстони азиз, худованд аз ҳар яки шумо розӣ бошад. дар ҳамин ҷа бо шумо худуҳофизӣ мекунам дӯстони азиз. то видеоҳои оянда сарбаланду хонаобод бошед.